раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқуллода аз садамаи нақлиётие хабар дод, ки дар натиҷаи он мусофир ва ронандаи автомошина дохили нақлиёт дармонда сӯхтаанд. ҳодисаи мазкур 3 рӯз пеш дар ноҳияи деваштич рух додааст. садамаи нақлиётӣ баъди нисфирӯзии соати 13:30 ба амал омадааст. ронанда ҳангоми идораи нақлиёт аз ӯҳдаи он баромада ба дарахти канори роҳ задааст. дар километри 8-уми роҳи мошингарди деваштич Истаравшан садамаи нақлиётӣ ба қайд гирифта шуд, ки дар он автомошини тамғаи Kia Optima рақами қайди давлатиаш 8880 ОС 03 таҳти идораи сокини 47-солаи шаҳри Турсунзода мебошад, ки бо ҳамроҳи худ як нафар мусофир сокини ноҳияи деваштич, ки солаш 35 сола мебошад, ба садама дучор мегарданд. дар натиҷаи ин садамаи Маргбор 2 нафар ронанда ва мусофири ӯ дар ҷои ҳодиса пас аз гирифтани осеби ҷиддии сӯхтор ба ҳалокат расиданд. наҷотдиҳандагони дастаи махсуси зудамалии раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқуллода баъди гирифтани маълумот сари вақт ба ҷои ҳодиса рафтанд. бо гирифтани хабар наҷотдиҳандагони дастаи махсуси зудамалии наҷотдиҳӣ ба ҷои ҳодиса сафарбар гардида мусофиронро аз дохили автомошина бароварда ба мақомотҳои дахлдор супориданд. дар вилояти Соғ дар як рӯзи санаи 10 июл 5 ҳолати ҳодисаи нохуш ба қайд гирифта шудааст, ки сокинон ҳангоми обозӣ дар кӯли обандборҳо ғарқ гардиданд. наҷотдиҳандагони дастаи махсуси зудамалии кумитаи ҳолатҳои фавқуллода дар вилоят сари вақт 4 нафар аз истироҳаткунандагони соҳили баҳри тоҷикро аз ғарқшавӣ наҷот доданд. аммо як нафар сокини 13-солаи шаҳри Истаравшан ҳангоми обозӣ дар мавзеи Каттасой ғарқ гардидааст. дар мавзеи манъ кардашудаи осоишгоҳи шифо 4 нафар сокинони вилояти Соғ, ки 3 нафарашон сокинони 26-солаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва 1 нафарашон сокини 26-солаи шаҳри Хуҷанд ҳангоми истифода бурдани камераи автомошина ва вайрон кардани қоидаҳои шиноварӣ аз сабаби мавҷуд будани мавҷҳо ва тез будани маҷрои об ба ҷои манъ кардашуда шино намуда ба ғарқшавӣ дучор гардиданд ва бо сари ва хабардор шуданд аз ҷониби наҷотдиҳандагон лейтенант Қосимов Баҳриддин ва прапорщик Раҷабов Зариф сари вақт наҷот дода шуданд ва онҳо ёрии аввалинӣ то тиббӣ расонида шуд ва ҳолати онҳо хуб мебошад. ноболиғ сокини Истаравшан мебошад. ҳангоми обозӣ дар Каттасой соати 15:30 ғарқ мешавад. вай сокини ҷамоати деҳоти нафарро мебошад. наҷотдиҳандагони дастаи махсус пас аз ним соати ҳодиса ҷасадро аз соҳиб берун бароварданд. барои пешгирии ҳолатҳои ғарқшавӣ аз ҷониби раёсат гурӯҳи корӣ таъсис дода шуда, ҳама рӯза аз ҷониби гурӯҳи корӣ дар мавзеъҳои истироҳатию фароғатӣ инчунин манъ карда шуда аксияҳо, корҳои тарғиботию ташвиқотӣ ба роҳ монда шуда истодааст ва дар мавзеъҳое ки шино кардан манъ карда шудааст лавҳаҳои огоҳкунанда насб карда шуданд ва новобаста аз гузарондани корҳои тарғиботию ташвиқотӣ ҳастанд нафароне ки ба огоҳиномаҳо, ба муроҷиатномаҳо, ба корҳои фаҳмондадиҳии раёсат гӯш надода нописандӣ менамоянд ва ҳаёти худро зери хатар мегузоранд ва дар ҳолати риоя накардани қоидаҳои шиноварӣ ба ғарқшавӣ дучор мешаванд. раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқуллода аз сокинон даъват ба амал меорад, ки бидуни надонистани қоидаҳои шиноварӣ ба соҳили дарёву кӯлу обандборҳо ҳозир нашаванд ва ҳангоми обозӣ дар ҷои муқаррарӣ шиноварӣ кунанд, то сари вақт ҳодисаҳои нохуш пешгирӣ карда шавад. гузориши Мафнушкур ва Юсуф Юнусов барои барномаи иттилоотии хабар.